дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамдастӣ бо шарикони рушд барои инкишофи кӯдакон ва ҳифзи саломатии онҳо аз тамоми имкониятҳо истифода намуда шароити арзандаро барои тарбияи насли ҷавон фароҳам сохтааст. ин аст ки хадамоти огохон оид ба тандурустӣ дар тоҷикистон баҳри беҳдошти ҳифзи саломатии ҷомеа ва таълим додани қишри ҷавони ҷомеа барои беҳтар намудани фарҳанги ҳифзи саломатӣ ва тандурустӣ давоми чанд соли охир хизмат намуда истодааст. дар доираи барномаи ғамхорӣ барои инкишофи кӯдак аз ҷониби шарикони рушд дар ноҳияи Рошткалъаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон фестивали масъулияти падарӣ барои падарон ва парасторони мард баргузор гардид ки дар он як узви оила яъне падар ширкат варзида аз нақши волидон хусусан падарон дар тарбияи фарзанд ба таври васеъ маълумот гирифтанд. гуфта шуд ки нақш ва саҳми падар дар тарбияи насли наврас ҳал кунанда буда он пеш аз ҳама ба мустаҳкам намудани оила ва тарбияи фарзанди солим равона мегардад. масъулини барномаи ғамхорӣ барои инкишофи кӯдак дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳадаф аз баргузор намудани фестивали масъулияти падарӣ барои падарон ва парасторони мардро пеш аз ҳама равшан намудани мақоми падарон ва парасторони мард дар таълим ва тарбияи фарзандон дар баробари модарон маънидод намуданд. иштирокдорони фестивал тавонистанд саволҳои худро манзури мутахассисон гардонда дар баробари ин маълумоти мукаммал оиди барномаи ғамхорӣ барои инкишофи кӯдак дарёфт намоянд. мақсад аз гузарондани чунин фестивал ин дар баробари модарон бояд падарон низ яъне вазифадор бошанд ва самгузор бошанд дар таълиму тарбияи кӯдакони худ. чуноне ки аз ин фестивал мо бархурдор гардидем яъне ки дидем ки на ҳамаи падарон яъне аз ҳамаи яъне таълиму тарбияи фарзандони худ бархурдор ҳастанд ва чунин фестивалҳо аҳамияти басу бузург доранд. яъне мо бисёр чизҳоро аз ин ҷо нав фаҳмидем, нав гирифтем ки яъне ва дар ҳақиқат ҳам ки падар низ дар баробари модарон ҳам вазифадор ҳастанд ва ҳам саҳмгузор ҳастанд ки кӯдакони худро таълиму тарбия диҳанд. аз натиҷаҳои ба дастовардаи ҷашнвора маълум гардид ки як қисми падарон то кунун тарбияи фарзандро танҳо вазифаи модар дониста ба он диққати зарурӣ равона намесозанд. танҳо бо баргузории чунин фестивалҳо волидон имконият пайдо менамоянд аз ҳуқуқу ӯҳдадориҳои худ дар ҷараёни тарбияи фарзанд бархурдор гарданд. бояд қайд намуд ки чунин фестивал дар доираи барномаи ғамхорӣ барои инкишофи кӯдак дар ҷамоати зонги ноҳияи ишкошин ва ҷамоати деҳоти савноби ноҳияи рӯшон низ баргузор гардид.